акаҷон рости гап дар деҳаи мо анами бобои холдорбой охирон иштироки ҷанг ай дига ҳамааш вафот кардан рости гап бой ниҳоят хурсанд меша бобои холдорбой салом алайкум салом алайкум худш нағзай саломат ба шумо саломатӣ мехоҳем. бекун навараҳои бобише навараҳои бобише марҳамат ана бобои холдорбой ана бародарамон тасмим гирифтанд ки иштирокчиҳои ҷангда қанду орду ана равғану майдачайда овардианд барои шумо. худо ба шукр худо ба шукр меҳнатҳои шуморо қадрдонӣ карданд ҳама чиз шуморо қадрдонӣ карда орду ҳама чи овардианд қабул раҳмат раҳмат бародар худо нигаҳбон шава худо нигаҳбонтон шава наварсои бобише анака бобиҷони бародаро даки ҷавонода камтарак як насиҳатнома як васият ки вақт шумо чӣ кор кардину чӣ хеле хизмат карден халқда ватан модарда чӣ хеле хизмат кардену ини медалоро чӣ хел гирифтену кадоми шаҳрҳоро гаштену дуньёро чӣ хел гаштену ҳамаша нақл ки бобиҷон ҳамун давраи ҷангҳои фашистиро мегӯяд 45 худо орӯзаро ҳеҷ ба ягон душмани касе гирифтор накуна ба худое беҳад рӯзи даҳшат буд бовар шаҳри волгоградда будему худи москвада будему ана ба омадем лави ҳамин даираи динепурда худаш ҳамин фашиста аулаи дайра ҳамин пошка қати задан ку ин ҳаминҷа ҳали почада худаш ҳаминҷа ҳастай ҳаминҷа тири почка омада зад ана ҳамо айн ки ҷавони бо тану ман ки бо қувват ки будум тире пушка карана ки накард худаш парида рекашет дада рафта дар як кришаи хона зад чапча дод кришаи хонаро ҳамин талатуб када зада бурдага хе дидиам вақтиши мусоида чӣ хел хизмат кардаган ҷои хандаву ҷои чиш нест ё дар ҳақиқат хизмат кардаган ана 5 сол нава соҳаи бобиш ма нан нахӯрда ҷанг кардагим 5 соли топпа тоғра мешавам мо нан нахӯрда ҷанг кардагим ака бобиҷон хеле дуруғи бад нагӯ пеш ёд ака хеле бачам нагзарону ака чӣ хел 5 сол нон нахӯрда ҷанг кардӣ ба худо мегум бовар намекунам 5 соли топпа тоғра мешава ки мо нон нахӯрда ҷанг кардагим ба 5 сол шумо чӣ хӯрда ҷанг карден агани фақат хлеб хӯрдагим